the President of the Central Asian Football Association and Head of the Football Federation of Tajikistan. May I invite His Excellency Rustam Emomali to take the podium. Thank you. Muhtaram Prezidenti Ijlosi Avtodnomi Majmai Umumi Sozmoni Milali Muttahid Janobi Filamon Yang, Hozirini Giromi, Xonimho va janobon. Барои ман мояи ифтихор аст ки имрӯз дар маросими нахустини таҷлили рӯзи ҷаҳони футбол, ҷашни умумиҷаҳоние ки дар асоси талошу кӯшишҳои дастҷамъонаи миллатҳо бо муҳаббати муштарак ба ин бозии зебо қабул шудааст, ҳузур намоям. 7 майи соли 2024 бо қарори маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид ва пешбарии кишварҳои Тоҷикистон, Баҳрейн ва Либия қатномаи махсус оид ба эълони рӯзи ҷаҳони футбол қабул гардид. дар асоси ин қатнома 25 май аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун рӯзи ҷаҳони футбол эътироф карда шуд. бо истифода аз фурсат ба шоигарии Баҳрейн ва давлати Либия барои шарикӣ дар пешбурди ин қатномаи муҳим ва ҳамаи он кишварҳое ки ҳаммуаллифи ин қатнома гаштанд самимона изҳори сипос менамоям. ҳозирини гиромӣ, варзиш бахшус футбол на танҳо дар беҳдошти саломатии инсон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим саҳми назаррас дорад, балки ҳамчун абзори муҳим дар таҳкими сулҳ ва робитаҳои байналмилалӣ нақши бориз дошта ба ҳамдигарфаҳмӣ ва муттаҳидсозии ҷомеаҳои гуногуни ҷаҳон мусоидат менамояд. дар воқеъ футбол чизи бештар аз варзиш аст. он забони умумиҷаҳонист ки дар ҳар деҳа, шаҳр ва кишвар бо он сухан мегӯянд. тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, дар саросари ҷаҳон беш аз 4 миллиард нафар дӯстдори бозии футбол мебошад ва аз он пайгирӣ мекунад. бар асоси омори ФИФА шумораи онҳое ки дар ҷаҳон фаъолона ба бозии футбол машғуланд беш аз 265 миллион марду занро ташкил медиҳад. ин ҳолат далели он аст ки футбол то кунун дар ҷаҳон ҳамчун машҳуртарин намуди варзиш шинохта шудааст. ҳозирини гиромӣ, варзиш дар воқеъ ба ҳайси забони умумиҷаҳонӣ тавони ба ҳам овардани одамони гуногунро дорад. моҳияти аслии футбол қобилияти убури сарҳадҳо, бартараф кардани ихтилофҳо ва таҳкими сулҳу суботи фарогир тавассути ҳавасмандӣ ва ҳадафҳои муштаракро таҷассум менамояд. воқеан арзишҳои меҳвари футбол ҳамчун бозии одилона, фаъолияти дастҷамъӣ, эҳтиром ва суботкории ҳамсон бо усулҳои асосии оинномаи Созмони Милали Муттаҳид мебошад. футбол сулҳу созишро тарғиб намуда, заминаи тавонмандсозии ҷавононро фароҳам меоварад ва ҳамчун муҳаррики тавоноӣ, баробарии гендерӣ ва ҳамгироии иҷтимоӣ хизмат мекунад. ин намуди варзиш монеаҳоро шикаста барои мукаллама ва ҳамкорӣ фазои амн эҷод менамояд. ҳозирини гиромӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон ки зиёда аз 60% аҳолии онро ҷавонон ташкил медиҳанд, рушди футболи миллӣ ва варзишро ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ медонад. бо дар назардошти аҳамияти варзиш, бахсус футболи миллӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди варзиш ва футболи касбӣ ҳамчунин тарғиби тарзи ҳаёти солим дар доираи сиёсати давлатии худ пайваста тадбирҳои амалӣ меандешанд. Федератсияи футболи Тоҷикистон бо дар назардошти аҳамияти футболи миллӣ барои рушди ҷавонон
ва тақвияти ҳамбастагии иҷтимоӣ ҷиҳати оммавӣ гардонидани футбол миёни кӯдакону наврасон ва занону мардон иқдомоти муҳими худро амалӣ менамояд. аз ҷумла стратегияи рушди футболи миллӣ то соли 2026 ки бо мақсади густариши футболи ҷавонон, баландбардоштани сатҳи лигаҳои касбӣ ва омодасозии мутахассисон таҳия ва амалӣ гардидааст, заминаи устувор барои рушди минбаъдаи футболи тоҷик, омодасозии мутахассисони баландихтисос ва баландбардоштани рақобатпазирии дастаҳои миллӣ, инчунин таҳкими инфрасохторҳои варзиширо фароҳам меорад. Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ФИФА дар доираи барномаи FIFA Forward садҳо майдону марказҳои таълимии варзиширо бунёд ва таҷдид намуда барои рушди касби ҷавонон ва баландбардоштани сатҳи футболи миллӣ шароити заруриро муҳайё кардааст. ҳамзамон Федератсияи футболи Тоҷикистон дар раванди татбиқи ташаббуси ҷаҳони FIFA Talent Development Scheme ба таври фаъолона иштирок намуда ҷиҳати омодасозии бозингарони ҷавони боистеъдод барои ҳамраҳшавӣ ба дастаҳои миллӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ менамояд. бо истифода аз фурсати муносиб мехоҳам ба FIFA дар симои дӯстам Ҷани Инфантино барои ҳамкорӣ ва дастгирии футболи тоҷик изҳори миннатдорӣ намоям. қобили зикр аст ки амалисозӣ бо самари барномаҳои миллӣ ва байналмилалӣ инчунин рушди ҳамаҷонибаи футбол дар кишвар боис гардид ки дастаи кӯдакону наврасони Тоҷикистон ҳамчун яке аз беҳтаринҳо дар минтақаи Осиё эътироф карда шуд. боиси қаноатмандист ки дастаҳои футболи миллии мо дар сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ рушд менамояд. муваффақияти ба наздикӣ ба даст овардаи дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ки барои иштирок дар ҷоми ҷаҳони футбол миёни наврасони то 17 сола роҳ ёфтанд, миллионҳо писарону духтарони ҷавонро дар кишвари мо рӯҳбаланд кард. иштироки тими миллии мо дар ҷоми Осиё ва густариши барномаҳои оммавӣ дар саросари кишвар нишонаи возеҳи рушди фарҳанги футбол дар Тоҷикистон мебошад. футбол дар Тоҷикистон фаротар аз ҷоизаҳо ва мусобиқаҳо баробар ба арзишҳое чун эҳтиром, устувори ҳамгироӣ ва сулҳ аст. мо барои бунёди фарҳанги футбол талош мекунем ки дар он писарону духтарон имкони баробарӣ иштирок доранд. дӯстони гиромӣ, рӯзи ҷаҳони футбол ҳар яки моро водор месозад то аз шодие ки ин намуди варзиш ба ҳаёти мо меоварад истиқбол карда нақши онро дар пешбурди ҳадафҳои Созмони Милали Муттаҳид эътироф намоем. моро зарур аст то кафолат диҳем ки ҳар як кӯдак новобаста аз он ки дар куҷо зиндагӣ дорад имкони бозӣ карданро дошта бошад. Федератсияи футболи Тоҷикистон омода аст ки дар ин самт бо FIFA, Созмони Милали Муттаҳид ва тамоми кишварҳои дӯстдори футбол ҳамкорӣ намояд, то ки ин намуди варзиш беш аз пеш фарогир, дастрас ва илҳомбахш бошад. биёед аз ин нерӯи бузург баҳри таҳкими сулҳ, ваҳдати ҷаҳонӣ ва рушди устувор истифода барем. рӯзи ҷаҳони футбол муборак бошад.